Ассалому алайкум ба ҳама бардораи азиз, нафаре ки моро тамошо мекунед. Авиакасай Толибов, бардораи азиз, имрӯз 26 майи соли 2025 ина бо як соати дига эфир буромадем. Аз нархи навои билет бардораи азиз шуморо бохабар кунем. ба нафаре ки дар эфир иштирок карда наметавонанд, бардораи азиз, шумо метавонед номерои ки ҳозир дар ҳамин рӯи экран дидесен, охириш 5497, ҳамин номеро дар WhatsApp ҳастанд. Шумо дар WhatsApp муроҷиат кунед. чӣ саволе ки дошта бошед, барома саволотонро нависед. хуб, билетҳои электронӣ дорем ба тамоми рӯи дунё. Каседа ки куҷое ки дар корай, марҳамат муроҷиат кунед. Ба дили пур аз авиакасай мо метавонед гирин истифода баред. Зиёда аз 3 сол таҷрибаи корӣ дорем, бардораи азиз. ина марҳамат кунед. бардораи азиз, касе ки эфир медирояд, хоҳиш мекунем по-братски аввал як дуна лайка бимонед. хуб мешад, просмотрҳо нағз мешад, эфиромон нағз мешад. хай худоро шукр, ина 2-3 рӯз мешад ки пай ҳам эфир кардистем. ана бо кӯшиш мекунем ки ҳар рӯз хеле эфиромона кардан гирем бе танаффус. ягон нафаре ки бошад, билет дар кор бошад, ай киҷо ба киҷо ба ҳамин эфир нависем бардоро. ҳамиҷа ҳозир хонда ҷавобша мегардонем шумо дар прямой эфир. билетҳои душанбеи Москва бародарҷонҳо арзон шудагия 18 000 рублей. Душанбе Внуково варианти арзон 18 000 рубл. Душанбе Внуково 18, душанбе Жуковский бошад 19 000 рубл. ай душанбе омадан ба Москва. нархи навои омадан ҳам хишидагия, бардораи азиз. марҳамат кунед, саволотон бошад, саволотонро нависен. каседаги куҷо билет дар кора, кадом числода, кадом моҳда, дар ҳамиҷа нависен бардораи азиз. ҳозир мебинем, гап мезанем ки чанд сумаи чӣ хел ҳастаем. ҳамаша ҳамиҷа прямой эфирда гап мезанем. як соат эфир мекунем ҳар рӯз.
бардори азиз марҳамат кинед, саволотон бошад нависед. билетҳои омадан арзон шуда, бозам такрор мекунем. айди шанбаи Москва 18-19 рубл шуда бардор. хоб ина шомадед бардоро, ку саволотуна нависам гирен. исмоил камнамои раднои 10 июна бинен Домодедов клуб. хоб бозӣ мебинем бардор. не камнамо нестем, се рӯз шид. худоро шукр эфир кардесем пайи ҳам бардорҷон. ба қадри имкон вақт ёфта вақт ҷудо мекунем, эфир сар метиҳем. 10 июн дар Домодедов клуб 31000 рублай бардор. 31000 рублей мешавад нархи билет. бардор исмоил эфир мекунем ба қадри имкон бардорҷон. ҳамин вақт шид чӣ шид медроем амрӯз эфир мекунем. фақат дастгирӣ шавад аз тарафи шумо. эфирро дастгирӣ кунед, чӣ кунед. а так мо ватсапда ҳар рӯз ҳастем. эфир дам набошем, ватсапда ҷавоб метиҳем. касе ки билет дар кор бошад, масалан занг зада коршона буд кардистем. ҳамнафаре ки муроҷиат мекунад занг мезанад, корошона буд кардистем бардоро. خب
Раҳматулло Қурбону салом бародар. Якум дар Жуковский душанбе. Билет чанд сум? Алейкум салом бародар. Раҳматулло. Оз мебинем. Жуковский душанбе. Беҳад қиматай бародар ҷуно. Озиам билетҳои рафтан. Қимат шидаги. خب یکم ایون ژوکووسکی دوشنبه 33500 روبل میشه برادر. 33500 نرخ بلیت. پریناز امیرخانова سلام 20 ایون دوشنبه дамаде чандаe. علیکم سلام پریناز. Алибой салом алейк Толибов варим ва алейкум салом. Саломат бошем бародари азиз. Дромада баробар аввал як дона лайка мемонем барои дастгирии эфир шавад. 20 июн душанбе дамаде доз мебинем. 20 июн душанбе дамаде. Душанбе Дамадедов 28600 рублей. 20 июнда мешад. Варианти ай ҳама арзонуш ҳамияй. Худаш ҳамия тарисай. Душанбе Дамадедов 20 июнда. Ба ҳаса Жуковский вариант арзонтар. Бо ҳасай Внукова арзонтарай. Ай душанбе. Агар ҳам хе арзонтар бигин ай Внукова мешад. Ай ҳама арзонуш Внукова ҳасай. Раҳматулло саломат бошем бародари азиз. Раҳмат ки медроин, лайк мемонен ва ҳамин канали моро дастгирӣ мекунен. Шумодам раҳмат. Назаров Муҳаммад Зоир салом алейкум бародар. 10 июн Айкулов ба Дамадедов. Ва алейкум салом. Айкулов ба Дамадедов 10 июн. خب 22500 روبل برادر 10 ایون ده. 22500 میشه. بلیط های دوشنبه مسکو برادری عزیز کسی که نو در اومده گرین ارزون شده که با ملا جای کوچگیش کنیم 18-19 рублей. Душанбе Москва 18-19 рублей шудаги. Нам 28 майда, 29 майда, 30 майда. мақсад ай душанбе омадан арзон шудаи бародаро. Ана рафтан бошад ай 30,000 боло, 32, 33, 34, 31,000. ҳамин хеле бародаро. Агар ки рафтан қимат шид омадан арзон мешавад. Омадан қимат шид рафтан арзон мешавад. Ин билет ҳар сол ҳамин хеле. Ки ҷойра ки диден арзон бошад, значи абрадаш қиматай. Ай сезон дурад. ҳавзи барои ид қиматай бародаро. баъди ид бо билет арзонтар меша. баъд аз ид аллакай 7 число нархи билет мехамад. 7, 8, 9, 10 ҳамхел 1500 рубл арзон шуда. То ҳам охири июна арзон меша мерава бародаро. бо далиши ак намедонам далишиш чӣ гап меша. арзоне ки арзони 10,000 хе не бародаро. ҳамун қарибои 20,000 ҳам хай. арзонаш ҳам хай. 20 ай 20 боло. арзони 10,000 ва 8,000 не. хеле ки буд ранги солҳои оянда хе нестанд.
ҳам арзон мешавад. барои ҳамун расшутотонро бигирем. марҳамат кунед, саволотон бошад тез нависем, бардоро бихонем. инҷа бардоро саволошонро нависан, ҳамада ҷавоб гардондем. вақт дорем, як соат эфир сар додагем, барои шумо вақт ҷидо кардагем. саволу ҷавоб кунем, гап занем, бифаҳмонем чизе ки медонем. ай таҷрибаамон гап занем шумода. чизе ки шумо медонем модам бо гап занем, ягон навигарӣ, ягон хабаруи наве ки бошад, марҳамат кунед. Бардори азиз, эфирда ҳастем, нависен саволотона. хуш омаден одамое ки нав медроен. Як дона лайка бумонем, бардоро дастгирӣ кунем барои канал. марҳамат, нархи билет кадом моҳда дар корай, кадом рӯза дар корай, нависен, ҳаминҷа мебинем. нарх набоша гапон мезанем. маҳқул шид мегирем, бардоро маҳқул нашид ҳеҷ гап не. ай шумо як пурсидан, ай мо як дидан. марҳамат кунед. бародарҷоно, 14 одам тамошо дорад, 7 дона лайк ҳастад. ҳам 4 нафаре ки лайка намонда, хоҳиш мекунем. 4 нафар меша, чанд нафар меша, лайкотона бигузорем. париноз саломат бошед. душанбе внука чанд мешавад? 20. ҳозир мебинем апа, як дақиқа. так, душанбе внука 20 июн. душанбе внука 20 июнда. так, 26,200 мешад апа. масалан мо ҳамҷа дидем, назар ба Домодедово хеле арзонтара. ғаффор Қурбонов 27-28 Домодедов клуб. ҳамин моҳи майя дар назар дорӣ, накай ғаффор, ё ки июна, бардор ҳамҷа нависем. моҳи майя дар назар дорен ё ки июн. Домодедов клуб 27-28. хоб, хай мо мебинем 27 май. 27 май Домодедов клуб 26,500 рублай, бардор. 27 май Домодедов клуб 26,500. 28 дар рейс нестай, 29 дар ба рейс мешад. 28,800 рублей мешад, бардори азиз. ҳамин арзонаш пагада, бардоро Домодедов клуб пагада 26,500 рублей. ҳамин нарх 7 дона аст, бардоро 7 билет. касида ки дар кор боша, ҳамин нарх аст. баъди бо билет ҳам ҳаст, ки қиматтар вайш. ина марҳамат кунем, пагада билети арзон Домодедов клуб. Хуршед Садиров 7 июн чанд май. ай киҷо ба киҷо, бародарҷон, числоша нависен, аз киҷо ба киҷо буданша гап занед шумо. хоб, я бародар навистай. ассалому алейкум. ва алейкум салом. аз Санкт Петербург то Хуҷанд, аз 3 август чанд май. Санкт Петербург, Хуҷанд. ҳозир мебинем, бародарҷон. Санкт Петербург, Хуҷанд, 3 июн. 3 август. 3 август буда.
3 август, да, Санкт-Петербург, Хуҷанд. Оз як дақиқа. Бародарҷон, 3 августа нест рейс. 4 августа мешавад 27,000 рублай нархи билет. 4 август мешавад Санкт-Петербург ба Хуҷанд рейс ҳастай. Инам хали Хуршед нависа аз Жуковский ба Кулов. Не, бародарҷон, аз Жуковский Кулов намепарад. Қариб 1 сол шид. Жуковский душанбе бардар ҳаста билет. Аз Жуковский Хуҷанд фақат мепарад. Ё душанбе ё Хуҷанд. Аз Жуковский Кулов намепарад бардар. Гулчеҳра, ва алейкум салом. Душанбе Москва, числои 10 июн. хоб, ай душанбе Москва, 10 июн. Оз як дақиқа. Бардори азиз, апаҷонои азиз, касе ки тамошо дорад, ҳама лайкҳорам бимонен. 8 дона лайк ҳастай. Касе лайка намонда бошад, хоҳиш мекунем ятаги лайкам бимонен. Хуб мешавад. маромад кунем. Так, 10 июн да душанбе Москва 26600 рубл. ай душанбе Жуковский, варианти арзонаш ҳами аэропорти Жуковский мешавад. Жуковский душанбе бинеш ака. Жуковский душанбе 3 июн да. Оз. Так, Жуковский душанбе 3 июн. июн Жуковский душанбе 35500 рубл бардар. Ина маромад кунем. Хулас пешаида ба ҳамин хотир қимат ай. Ина маромад кунем. Гулчеҳра, саломат бошен. Ятаги лайк ҳам мемонем барои дастгирии канал, барои дастгирии эфир. Касе ки меҳмон бошад, подписатсия кунед, бародари азиз. ҳар рӯз кӯшиш мекунем ки эфир сар битем, ай нарх навои билет шуморо бохабар кунем. Мақсад нарх навои билет чӣ хел шидеста, вазъият чӣ хел, ҳамаша гап мезанем. баъд номероро ҳам сохранид кунед. Номерои ки ҳозир дар таги ҳамин мо дидесем 5497 охираш. И ватсап мо ай бародарон. азо раҳмат, саломат бошед. апай Гулчеҳра, Хуршед Садиров, саломат бошен. Саломат бошен бародар. бародари азиз, хуш омаден. касе ки нав эфир медироен, маромад кунед. Авиакасса ҳастай, электронни билет ба тамоми рӯи дунё ҳастай бародаро. Касе ки аки ҷой ба ки ҷой билет дар кора, маромад муроҷиат кунед. душанбе Москва мегирем, Москва душанбе. рейсҳои дохилии Тоҷикистонам дорем. душанбе Хуҷанд, Хуҷанд душанбе. ба Сомониро мегирем бародаро, ба пули Сомонӣ. мақсад касе ки Сомонӣ дошта бошад, картҳои тоҷикирам дорем, картҳои российскирам. Абдуманон, ва алейкум салом акаҷон. 5 июнда Москва Ташкент. Москва Ташкент 5 июн. оз як дақиқа бародаро. Москва Ташкент 5 июн. хо Москва Ташкент Победа. оз як дақиқа. авиакомпания Победа Москва. Так, варианти бебагажаш арзон ай. варианти бебагаж 5 июнда мешавад. бебагаж 14800 рубл бародар. 5 июн Москва Ташкент.
хулас рейсҳои Узбекистон бародарои азиз бебагаж вариантҳо дорад, арзонтар мешавад. Багаж қатӣ бо 1,5-2,000 рубл амхе разница мекунад. Ана рейсҳои хумонда нестанд, бебагаж вариант надорад. Ҳамаш багаж дорад. ина марҳамат ки хоб эфири моро ним соат шидиста. бародарои азиз, агар саволотон набошад, ним соат мешавад қариб эфир монад. мо эфирам ҷамъбаст кинем. имрӯз саволои ҳаматонро ҷавоб гардондем. саволотон агар набошад, эфира ҷамъбаст кинем бародаро. бо пага насиб кардагӣ бошад, эфир кинем. Саидбек Саидамин ва алейкум салом. бародар хуш омаден. марамат кинем бародар. савол дошта бошин, саволтон тиен ҳаминҷа прямой эфирда ҳозир ҷавобш метиҳем. алишер алиев моҳи июл 15 чанд сум мешавад? Жуковский душанбе. Жуковский душанбе 15 июл да. хоб ҳозир мебинем бародар. Жуковский душанбе 15 июл. 15 июл дам қиматаи ҳозир бародаро 26,200 мешавад нархи билет. Жуковский душанбе. душанбе Новосибирск 5 миллион да чанда билет Саидбек. ҳозир мебинем бародар. душанбе Новосибирск 5 июн да. хоб 5 июн душанбе Новосибирск 23,400 рубл бародар. 23,400 рубле мешавад. 6 июн да арзонтар 22,200 рубле. душанбе Новосибирск прямой рейс. ака Вунукова душанбе 10 чанд сум бошад? Вунукова душанбе 10 ҳозир 10 июн 3500 рубл бародар. 3500 рубле Вунукова ба душанбе 10 июн дар назар дорем бародар. алишер 10 июн душанбе Жуковский 10 июн. хоб 10 июн душанбе Жуковский 26600 рубл бародар. ай Тоҷикистон омадана душанбе ба Жуковский. мақсадам хеле нархи наво бародари азиз. хоб алишер раҳмат. саломат бошем бародар. бародари азиз, хай эфирам ҷамъбаст кинем мешавад. барои ки саволои ҳаматонро ҷавоб додем. насиб кардагӣ бошад, бо пага эфир мекунем. Шереметова Бухтар чанд сум 15 июн. боз як дақиқа мебинем бародар. алишер так Москва Бухтар 15 июл. Бисту 6000 рубл якай алишер. Шереметова Бухтар 15.
Саидбек Саидамин 8 то 10 бинен як бор. 8 то 10 душанбе Новосибирск. Так, 8. раҳмат барои муваффақият дар корот. Саломат бошем баробар. Так, ай 8 то 10 варианти арзонаш 23400 рубл мешавад ака. амрӯзи 9 да мешавад, 9 июн да вариант аст. акаи Саидбек ҳамҷа агар тамошо дошта бошен, тамошо кардаеста бошен бародар, ҳамин қай нархеш. бародари азиз, раҳмат мегӯем ҳама нафаре ки лайк монден, дастгирӣ карден барои эфирмон. агар насиб кардагӣ боша бо эфир сар метем, суҳбат мекунем, нархи навои билета гап мезанем шумода. имрӯзашда эфира ҷамъбаҳс мекунем. касе меҳмон боша ҳатман подписатсия кунед. билет дар кор боша, ина номерои ки дар ҳозир рӯи экран дидесен, дар ҳамин номеро ватсап аст. раҳмат ака, ин номеро. бале бародаро, ин номеро фақат ватсапш кор мекунад, прамои кор намекунад, ватсап кор мекунад. маромад занг занед, билетотона гирифта метиҳем. худам билетотона менависам бародаро. авиакасаи Толибов дар хизмати шумо ҳастем. боқӣ саломату сарбаланд бошед. худованд нигаҳбонтон. агар насиб кардагӣ боша, кӯшиш мекунем эфир сар тем. хуб, худо нигаҳбон.